бо нигоҳ накарда ки мо дар асри 21 зиндагӣ мекунем, ягон кас ба боварии 100% гуфта наметавонад ки ҷаҳоне дар атрофи мо буда куллан омӯхта шудагиае. мо ба бисёр қуллаҳо расидем, бисёр чизҳоро омӯхтем, бисёр чизҳо ихтироъ кардем. Лекин доғи сиёҳе ки ақли моро фаҳмидан наметавонад, аз аввали пайдоиши дунё то имрӯза боқӣ мондагиае. Бисёр муаммои қадима то замони имрӯзаи моро омада расидагиянд ки то ҳол ягон кас ӯро фаҳмида наметавонад. барои тасдиқи гапҳо ҷойҳои хеле ҳам ғайриёдӣ ҳастанд дар кураи замин ки олимову археолого рӯз ба рӯз, сол ба сол, нав ба нав дарёфт кардан мегиранд. барои омӯхтани ин ҷойҳо солҳои бисёр сарф мешавад, лекин ягон кас сабаби аслии ӯро ёфта наметавонад. ба хотири оне ки чизҳои ноаён, номаълум, ба хотири оне ки чизҳои номаълум бисёр диққати одаморо ҷалб мекунад ва ба одамо писандай, тамошо мекунем дар ин бора як чанд ҳамин хел ҷойҳоеро ки дар Россия қарор дорад, дар ҷое ки бисёри тамошобинои мо қарор доранд. ҳамада салом алейкум, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. хуш омадем ба канали SM Шарипов. ва чун ҳар вақта пеш аз видеоро тамошо кардан бародаро танҳо ба мухлисои ҷанговару бузингаро гуфтанем ки ссилкае ки дар комментарияи видео закрепид шудагиай, ин ссилка ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговару бузингаро пул кор кунед. ин корро чӣ гуна карда мешавад? дар комментария мефурмоем якум ссилка закрепид кардагиай. ба воситаи ссилка даромада дар сайт регистратсия мекунед, ҷанговару бузингари дӯстдоштаихтона интихоб карда дар бурди ӯ метавонем пул кор кунед. ва фаромӯш накунед ки дар вақти поли регистратсия кардан дар депозити аввалтон метавонем ба промокоди канал бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка барои регистратсия кардан, ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария поргӣ кардагиай. Секунҷаи Малеб. дар рӯйхати ҷойҳои ғайриоддии Россия ёфт карда мешавад Секунҷаи Малеба. ин ҷойи ғайриоддӣ на он қадар дуртар аз деҳаи Уралскии Малебка қарор дорад. таърихи ҷолибии ин ҷо аз давраҳои қадим аз истиқоматкунандаҳои ҳамин минтақа омадагиае ки як санге дар ин ҷо қарор доштае ки ӯро муқаддас меҳисобиданд, яъне ки барои қурбонӣ кардан. якумин пайдоиши достонҳои ин ҷоро метавонем бигӯем ки солҳои 80-уми асри пеш пайдо шудагиае. яъне ки шоҳидони ҳар гуна корҳои ғайриоддие ки дар ин минтақа рух метавад, изҳои ҳар гуна чизҳои ғайриоддӣ дар замин ва дар осмон маҳз аз ҳамин сол пайдо мешавад. вақте ки шикорчиҳо ба шикор мебаромаданд, дар замин изҳои хеле ҳам фигураҳои калон-калони ғайриоддиро медиданд ки ба ягон чизи заминӣ монанд набуд. ҳатто ҳастанд ҳамин хел шоҳидоне ки дар осмон ҳам чизҳои парвозмекардагии ғайриоддӣ мушоҳида кардагианд, шарҳои равшанӣ медодагӣ ва дигар чизҳои номаълум. ҳама гуфтаҳои ин шоҳидо натонистанд ки уфолого ва олиморо бетараф монанд. дар рафти таҳқиқоти олимо маълум мешавад ки аномалиёи биолокатсионӣ дора ин территория. аз сабаби аслии тағйиротҳо дар ин минтақа боша то ҳоло аниқ маълум нест. лекин чӣ хеле ки гуфтем, мувофиқи гуфтаҳои шоҳидо ӯ дар осмон чизҳои ғайриоддӣ диданд ки парвоз мекарданд, олимо ҳам қадарша муайян карда тонистанд ки мисол инопланетянино ягон хел контактировать кардагӣ нестанд бо шаҳрвандони ҳамон минтақа ва ягон пора ё ин ки изҳои ҳамон аппаратҳоро ҳам дидагӣ нестанд олимо. лекин корҳои ғайриоддие ки дар одамо рух метавад, инош тасдиқай. одамое ки ба он ҷо сафар мекарданд просто-напросто раҳгум мезаданд. яъне ки дар ҷангале ки ӯ мисли панҷ панҷашон медонистанд, раҳгум зада вақта фаромӯш мекарданд. бисёр ҳолатҳое ҳастае ки дарҳол одамо ба вақти ин секунҷа ворид шудан ҳолатшона хела бад ҳис кардагиянд ва ҳамон вақте ки ӯ худшона бад ҳис мекарданд, дар осмон чизҳое медиданд ки ба мисли шар парвоз кардаистанд. ино фактанд.